давоми қиссаи дарвеши дуюм. Бинобар он забон ба дуо кушодам ва гуфтам: дорам умед, ки нахли карамат хам нашавад, сояи марҳаматат аз сари мо кам нашавад. ва аз он маҷлис бо дили ҳазин ва ҷони ғамгин берун омадам. вақте ки ба ҳуҷра расидам, ба гӯшаи сугувор нишастам ва дар ба рӯи худ бастам ва ба гирьяву нола дар пайвастам. гоҳ худро маломат карда мегуфтам, ки эй дили беҳосил, ин чӣ нодонист? маълум аст, ки висоли он симинбар ба ту муяссар нахоҳад шуд. акнун аз ҷоми фироқ хунҳои бисёр хӯрӣ ва бисёр рӯзҳо дар водии ҳиҷрон ба сар барӣ. зани ғолиб он ки ҷони ширин ба ёди он лаъли ширин дарбозӣ. гоҳо мегуфтам: хушу ҳолат агар ба зудӣ ҷон фидо кунӣ ва дар сафи вафодорон нашъунамо кунӣ. то он ки рӯзу шаб ба 100 гуна таъб гузашт, рӯзи дигар дар баробари баромадани офтоб бо дили бетоб ба сӯи давлатсарои он хуршедлиқо раҳсипор шудам. чун он ҳурназирро назар ба ман афтод ва дид, ки музтарибам, меҳрубонӣ намуда ба нишастан амр фармуд. арз кардам: умрат дароз бод, инҳоро қадре нест, он чӣ лутфи малика бошад хуб аст. лабе ширин карда ба ходимон ишора кард, киссаи заре оварда дар пеши ман гузоранд. ман сар ба зер карда аз ҳиҷолат дида пӯшидам ва ба маломати худ кӯшидам ва ба ҳазор ҳасрату афсӯс гуфтам: эй вой, баъд аз ин чӣ кунам? хостам аз ҷо хезам. гуфт: эй муслимӣ, ба ҷоят биншин, ки ман ба ту коре дорам. аз ин ҳарф хушвақт шуда нишастам. бо амри ӯ хизматгорҳо ширинӣ ва шарбат оварданд. он фитнаангези балоҷӯ ҳарзамон нигоҳи лутфомез мекард ва бо ин васила оташи ишқи маро тез мекард. ҳамин ки таоми чошт оварда шуд ва дастурхон паҳн карданд, он лолаизор беихтиёр чун абри баҳор сиришки хунинӣ монанди дурри шоҳвор ба сар сафҳаи рухсор фурӯ рехт. баъд аз нолаву оҳ чанд луқма ба зур тановул карда даст пок кард. баъд аз ғундоштани дастурхон хизматгорҳо ба ҳар тараф рафтанд ва маҷлис бартараф шуд. ӯ рӯ ба ман карда гуфт: эй муслимӣ, сармояи тиҷоратат чанд аст? гуфтам: фидои ту гардам, ба 10 000 туман мерасад. дар як сол чӣ қадар фоида мегирӣ? он чӣ худо диҳад. аз ин сафари фаранг чӣ қадар фоида гирифтан мехоҳӣ? он чӣ худо диҳад. гуфтам. гуфт: хуб, оё 1000 туман фоида мекунӣ? якчанд матоъ дорам, агар фурӯхта шавад, шояд бирасад. агар тавонӣ, ба ту як хизмат мефармоям. дар ҷавоб гуфтам: бадин мужда гар ҷон фишонам равост, ки ин мужда осоиши ҷони мост. гуфт: агар дар ин боб кӯшиши дуруст ба кор барӣ, аҷри хуб ҳосил мекунӣ. гуфтам: аҷри ман таваҷҷӯҳи ту асту бас. ӯ гуфт: агар ба ту музди хизмат дар кор набошад, ба мо ҳам хизмати бемузд лозим нест. гуфтам: майл ва ихтиёр ба дасти туст. вай гуфт: эй муслимӣ, коғазро ба ту медиҳам, бояд ба ҷое ки гӯям расонӣ ва ҷавоби онро гирифта биёрӣ. аммо навъе ҳаракат кунӣ, ки касе хабардор нашавад, зеро ки ин кори хатарнок аст. мумкин аст ҷон талаф кунӣ. ман гуфтам: сар ки на дар роҳи азизон буд, бори гарон аст кашидан ба дӯш. гуфт: эҳтиёт шарт аст. алҳол ана ин
киссаи 500 туманиро гир. Агар тавонӣ молу матоъҳои худро ба он тарафи рудхона, ба он тарафи ҳудуди қаламрави падарам, ки золим аст, гузарон ва биёву хизмати ба ту ҳаволашударо иҷро намо. Агар рафту душмане бохабар шавад, ту бояд зуд ба он тараф гузарӣ ва ба ин тараф чизе надошта бошӣ. аз ин тавр эҳтиёт карданҳои ӯ маро тааҷҷубам омад. боре зарҳоро гирифта ба ҳуҷра баргаштам ва ба рафиқон гуфтам, ки дар ин шаҳр мондани мо ба худамон зулм кардан аст, зеро ки ҳокими ин шаҳрро хеле золим мегӯянд ва ҳокими он тараф одил будааст. бинобар он ба он тараф рафтани мо беҳтар аст. раъйи ман ба савдогарон маъқул шуд. мо зуд молҳои худро ба канори дарё бурдем ва ба заврақ гузошта ба он тараф гузаштем. дар он сӯ ба сарое ҷо гирифтем. шабро ба ёди он нӯшлаб ба сад азобу уқубат ба рӯз расонидам. вақте ки ман ба хизмати он ягона мерафтам, рафиқон гуфтанд, ки куҷо меравӣ? гуфтам, барои гирифтани пулҳои моли ба малика додагиам меравам. чун аз об гузашта ба хизмати он қиблаи офтобпарастон расидам, маро ба хилват бурда меҳрубонӣ беш аз беш карда ва гуфт, шарт он аст, ки то тавонӣ чунон кунӣ, ки касе хабардор нашавад. баъд аз ин коғазе сар ба муҳр, рӯймоли зартор ва ангуштаре, ки номаш дар он нақш буд, ба ман дод ва гуфт, аз шаҳр берун ба ҷониби шимол як фарсах дуртар аз шаҳр боғест. бар дари он боғ ҷамъе ба қароволӣ машғуланд. саркардаи онҳо Кайхисрав ном дорад. ту ин ангуштаринро ба ӯ чун нишона бинамо ва ба ҳар кес, ки бигӯяд, коғаз ва рӯймолро супор. баъд ҷавобашро гирифта ба ман биёр. чун назди он ғариби мазлум бирасӣ, ҳаминро гӯй. саломат мерасонад нотавоне, ҳазине мубталое хастаҷоне, ки эй ёри азизи меҳрубонам, таманнои дилу ороми ҷонам. маро худ дил зи ҳиҷрат ғарқи хун аст, ҷигар хокистар аз сӯзи дарун аст. замин бусидаму равон гардидам. аз роҳе, ки гуфта буд, мерафтам, то ба дари он боғ расидам. дар он ҷо ҷавони шерсавлатеро дидам, ки бар болои сандалии зар нишаста ва қариб 100 нафар мусаллаҳ дар хизматаш саф баста буданд. чун ӯ маро дид, пеш талабид ва аз аҳволам пурсид. гуфтам, роҳ гум кардаам. гуфт, муслимии тоҷир менамоӣ? гуфтам, дуруст мефармоӣ. гуфт, чизе ҳамроҳ дорӣ? ман ҳам фурсатро ғанимат дониста, он ангуштаринро ба дасташ додам ва ба канор истодам. чун ангуштаринро дид, сурху сафед гашт. баъд бархоста ба тарафи боғ рафт ва маро ҷеғ зада пинҳонӣ пурсид, ки инро аз куҷо овардӣ? гуфтам, соҳибаш барои нишона дод ва ба хизмати ту фиристод. гуфт, дигар чӣ дорӣ? гуфтам, рӯймоли зарторӣ дорам, мехоҳам ба соҳибаш супорам. гуфт, ба боғ даро, дар миёни боғ ҳар киро бинӣ, ба ӯ деҳ ва зуд берун баро. инро гуфта ба ҷояш баргашт. ман чун миёни боғ расидам, дар зери дарахти беде қафаси пулудие дидам, ки ба даруни он ҷавоне дар синни 20-солагӣ чун мурғи болбаста нишаста, сар ба зери зонуи тафаккур гузоштааст. аз ин ҳол ман дар ҳайрат шуда пеш рафтам ва салом кардам. ҷавон сар бардошта ба ман гуфт, ки эй мард, ту кистӣ, ки ба ман салом мекунӣ? магар намедонӣ, ки саломат аз ман дур аст? гуфтам, қосидам, нома аз муҳибу муштоқ дорам. гуфт, кадом дӯст, чӣ нома ва чӣ пайғом дорӣ?
ман нома ва рӯймолро аз рахнаи қафас ба ӯ расонидам ва пайғоми забониро низ ба ӯ гуфтам. вай аз чашм ашки гулгун равон карда, баъд аз хондани нома сар ҷунбонид ва гуфт: эй марди аҳли дард, ба он ёри вафодор бигӯ, ки худо сабабе созад ва ин хоҳ аз ин раҳгузар хезад, вагарна тадбирҳо ҳама ҳеҷ аст. инро ҳам гӯй, ки фидои ту гардам, ҳарчанд медонам, ки висол рӯзӣ нахоҳад шуд, аммо орзу дорам, ки як бор туро бинам ва ҷон диҳам. инчунин гӯй, ки номаву пайғомро бас кун, ки мабудо сабаби фитна ва фасод нагардад. ҷавон инҳоро мегуфт ва мегирист. ман ба аҳволи ӯ нигоҳ карда дар ҳайрат будам, ки ногоҳ ғулғула ва ғавғои азимеро шунидам. баргашта нигоҳ кардам, ҷамъе аз курчиёни ғазаби подшоҳ аз дарвозаи боғ ба дарун даромаданд. ҳар кадом найза дар даст доштанд. инчунин чанд ҳабашии сиёҳи қавиҳайкал шашпарҳо дар даст пешпеши онҳо медавиданд. вақте ки ба ман расиданд, найзаҳоро ба фарқи ман заданд, ки ду пораи он ба фарқам ғутид. дарвешон он марди пир сари худ кушуд ва дар тарафи чапи сараш захмӣ он шашпар менамуд, ки ҳоло беҳ шуда буд. пирамард ба суханаш давом карда гуфт: ин захми он шашпар аст. чунон захм хӯрдам, бехуд шуда афтодам. дигар надонистам, ки чӣ ҳодиса рӯй дод. вақте ки ба ҳуш омадам, ҷаҳонро бар худ торик дидам ва худро бар дӯши шахсе ҳис кардам, ки роҳ мерафт ва ба рафиқи худ мегуфт: аҷаб, ки ба сабаби ин бадбахт аз тамошо мондем. они дигаре мегуфт: ин мардро партофта ба тамошо равем. шахси аввал боз гуфт, ки мехоҳӣ, ки он девона ҳардуи моро ҷазо диҳад. аммо ҳайф, сад ҳайф, ки шоҳзода бегуноҳ кушта мешавад. ман гуфтам, ки ёрон, ин чӣ тамошоест, ки аз нарафтани он таассуф мехӯред? ва чӣ шавад, ки маро ҳам ҳамроҳи худ баред? чӣ тамошо аз ин аҷибтар аст, ки ошиқ маъшуқро хоҳад кушт? гуфтам: эй ёрон, ман дар ин ҳол ҳам муамморо намефаҳмам. бигӯед, ки ошиқ кист ва маъшуқ кист? боиси қатли маъшуқ чист? гуфтанд: ошиқ духтари подшоҳ, маъшуқ писари амаки вай аст, ки ту барои ӯ нома бурдӣ ва ин фитнаро барпо кардӣ. гуфтам: чаро ӯро мекушанд? гуфтанд: шарҳи он дуру дароз аст. гуфтам: маро ҳам бо худ баред, ки бо сабаби шумо ин тамошоро бинам. онҳо чун орзуи маро дарёфтанд, аз роҳ баргаштанд ва ба хони подшоҳӣ даромаданд. маро ба замин гузошта, худ низ дар зери дарахтон ба сайр истоданд. ман чун назар кардам, дар миёни боғ ҳавзе буд. дар лаби ҳавз подшоҳ бар курсии зар нишаста ва чанд машъал бар атрофи ӯ месӯхт. ногоҳ хиёбон ба ҳаракат омад ва он нозанини дилрабо бо сари бараҳна дар зару зевар намудор шуд. вай чун ба назди падар расид, таъзим кард. подшоҳ ӯро дар бар кашида дар паҳлӯи худ шинонид ва нисбат ба он гулизор меҳрубонии бисёр фармуд. ман аз онҳое, ки маро бардошта оварда буданд, пурсидам, ки ёрон, ин чӣ рамз аст? онҳо гуфтанд: он ҷавон писари подшоҳи бузурги мо буд. ҳанӯз вай кӯдак буд, ки падараш бар бистари марг афтод ва бародари худ ҳамин подшоҳи ҳозираро ҷеғ зада, ноиб ва вакили салтанати писари худ кард. инчунин аз ӯ аҳд гирифт, ки чун ин писар калон шавад, тахту нигинро ба ӯ супурад ва духтари худро, ки ҳамсоли ӯст, ба занӣ ба ӯ дода, худаш ба гӯшаи фароғат нишинад. чун ӯ мурд, бародар ба тахти подшоҳӣ нишаст. баъд аз он ки лаззати фармонравоӣ чашид, васияти бародарашро фаромӯш кард
ва ҷоми шароби ғурур ва ғафлат нӯш кард. чун ин ҳарду амакбача бо ҳам бузург шуданд, шефтаи муҳаббат ва фирефтаи улфати ҳамдигар гашта ишқ меварзиданд. чун писар ба ҳадди балоғат расид, осори қобилият аз симояш пайдо гардид. подшоҳ дар бораи дафъ кардани он писар бо вазири худ маслиҳат кард. вазир чунон маслиҳат дод ки писарро ба девонагӣ муттаҳам созанд ва дар ҳабс нигоҳ доранд, то ки мардум ба ӯ майл накунанд. подшоҳ низ маслиҳати ӯро салоҳи давлат дониста, писарро банд кард ва хабари девонагии ӯро паҳн кард. духтар ин хабарро шунида, ба дафъи он кӯшид ва пинҳонӣ баъзе аз дӯстони шоҳзодаро аз ин сир огоҳ сохт. ошкор шуда истодани асрорро баъзеҳо ба шоҳ хабар доданд. шоҳ аз тарси он ки мабодо писарро аз банд халос накунанд, бо машварати вазир омӯхт ки дар ҳузури хосу ом бар дурӯғ ба девонагии писар шаҳодат диҳанд. онҳо дар ҳузури ҳама гуфтанд ки будани ин писар дар хонаи ҳавояш паст муносиб нест. ҳамон беҳ ки дар боғе бошад, гулу райҳон ва обу ҳавои он ва нолаи мурғони хушилхон ва ҳоли аз мардумони будани он ҷо ба вай таъсир мекунад ва фоида мебахшад. барои он ки ҳаракати номаъқуле накунад, бояд қафасе созанд ки аз фулод бошад ва ӯро дар он қафас ҷо кунанд, то бо ин васила шояд ҳушаш ба ҷо ояд. дар натиҷа писарро ба қафас андохтанд ва дар он боғе ки ту дидӣ бурда ба дарахт овехтанд ва ба қаравулии ӯ кайхисрав ном ғуломи шоҳро бо 100 нафар аз мулозимони муътамад муайян карданд. чанд гоҳест ки ба ӯ хӯрок ва давоҳои номуносиб мехӯронанд, шояд ки бимирад ва мақсади онҳо ҳосил шавад. аммо дар зоҳир ба ӯ ҳеҷ даст намерасонанд, аз сипоҳ ва халқ метарсанд. боз духтар ба дафъи он зарар кӯшид, бо ҳар гуна роҳ кайхусравро ба дасти худ гирифта, хату хабарро давом кунонидан гирифт. ҳамин номае ки ту бурдӣ, мазмунаш ин буд ки дил хуш дор, айёми ҳиҷрон ба охир расид. ба ҳар ҳила ки бошад, мо падарро мекушем ва худро ва туро аз меҳнату азоб мераҳонем. як хабаркаш ин хабарро ба падараш расонид. ӯ низ амр кард ки курҷиён қосидро сару даст шикаста, писарро бо қафас ва кайхусрав ба даргоҳи ӯ ҳозир кунанд. чун ба фармудаи ӯ амал карда ҳамаро оварданд, ту ба сар захми муҳлик доштӣ ва беҳуш будӣ. бинобар он ба ту аҳамият надода ба кӯча партофтанд. аммо подшоҳ бо вазири дилсиёҳ ба куштани он бегуноҳ машварат кард. вазир гуфт ки ба фикри ман маликаро бар он дорем ки маҷбур кунем ки ӯро бикушад, то ки мардум аз шумо надонанд ва гӯянд ки духтар аз барои дафъи бадномӣ ӯро кушт. подшоҳ гуфт: агар ин гесубурида розӣ шавад. бо фармуди подшоҳ вазир ба назди духтар омада, ба ҳилаву найранг сар карда ва духтарро маломат кард ва гуфт: ин ба шумо бар ин шоҳзода духтар магар нанг нест ки мардум гӯянд духтари подшоҳ ошиқи ҷавоне шудааст. аммо духтар ба маслиҳати вақт мункир шуд. инро шунида вазир гуфт ки агар ту рост мегӯӣ ва мехоҳӣ ки забони бадгӯён баста шаванд ва падарат аз ту хушнуд гардад, бояд ки писаракро кушӣ. майлаш, гуфт духтар ва ба шаб ваъда кард. вазир ба назди шоҳ рафт, ин суханҳоро арз кард. чун шаб даромад, вазир боз ба назди духтар рафта гуфт: одами бошараф ҳар гоҳ ки ваъда кард вафо мекунад. духтар бечуну чаро аз ҷо хеста ба сӯи падар равона шуд.
дар сари роҳ туро афтода дида гуфта, ин бечораро ба канор баранд. чун туро ҳаракат додем, нола кардӣ ва нафас баровардӣ, ки зуд туро аз рудхона гузаронем ва ба рафиқонат расонем ва баҳраманд шавем ва ба мо чанд ашрафӣ барои муолиҷаи ту дод. гуфтам, он пул ба шумо ҳалол бод. ногоҳ он ҷавонро аз қафас бароварданд ва дуртар аз духтар доштанд. он хуршеди осмони вафодорӣ аз ҷо ҷаста теғ баркашид ва ба қатли он ҷавон равон гардид ва чун раъд хурӯшон шуд. вақте ки наздик расид, теғро ба канор андохт ва пеш тохта худро ба пои дилдори хеш андохт. дар он дам ин байтҳоро вирди забон сохт. соқӣ биё, ба ёди шароби ту сӯхтем, бо он ки оташем зи оби ту сӯхтем. дар шабгузашти умр надидем субҳи васл, аз бахт дар гаронии хоби ту сӯхтем. балогардонат шавам. матлаб аз ин беадабӣ ин буд, ки як бори дигар дида ба дидорат равшан гардад. духтар ин бигуфт ва беҳуш шуд. ин ҳаракат ба ҷигари подшоҳ халид. фармуд духтарро ба канора кашиданд ва ба вазир итоби бисёр карда гуфт, мақсадат ин буд, ки ҳаракати ин гесубуридаро рӯйрост бинам. ҳоло бизан гардани ин писарро, ки дигар тоби шунидани ҳикоят надорам. вазир аз ғазаби подшоҳ тарсида теғ кашид ва ба қатли писар тохт. ҳамин ки хост теғ ба кор барад, аз миёни духтарон тире омада ба синааш нишаст, ки соф аз пушташ берун шуд. вазир оҳе кашид ва ғалтид. баъд аз ин ғавғо баланд шуд. подшоҳ низ аз ҷони худ тарсида ба ҳарам равона шуд. садои бигир бигир ба фалак печид. ман аз даҳшат ва воҳима беҳуш шудам. вақте ба ҳуш омадам, ки худро дар ҳуҷраи ҷарроҳи фарангӣ дидам. ҷарроҳ захмро мебаст. эй ҷавон, чун муддати умрам боқӣ буд, ҷароҳатам беҳ шуд. аммо рӯз ба рӯз захми дилам реширавонтар мешуд. ҳанӯз асари беморӣ ва беқувватии ман боқӣ буд, ки рафиқон рафтанӣ шуданд. маро ҳам бо худ берун оварданд. ин маълум буд, ки васли он гавҳари якдона насиби ман намешавад. аммо хаёлаш ба ҷонам қарир буд. оҳиста оҳиста кор ба ҷое расид, ки аз одамон безор шудам. дилам аз кори олам сард шуд. мӯе шудам аз ғами миёнат, мурдам зиду чашми нотавонат. ҷонам ба лаб омаду надидам коме зи лаби шикарфишонат. бишинаму бо ғами ту созам, пинҳон зи ту бо ту ишқ бозам. дар вақти сафар гузорам ба ин макон афтод ва бо худ гуфтам, чун нест умеди васли дилбар, аз халқи ҷаҳон канора хуштар. бинобар он дар ҳамин ҷо манзил карда, аз ҳар мамлакат меъморон, сангтарошон ва наққошони моҳирро ҷамъ кардам. барои ин сумия ва ин ҳайкал маблағи зиёд сарф намудам. боқии мол ва нақдинаи худро ба ворисон тақсим кардам. фақат 1000 туманро нигоҳ дошта, ба ғуломи озодкардаи худ, ки амин ва мӯътабар буд, додам. вай бо он зар савдогарӣ мекунад ва сол ба сол озуқаи маро ба қадри кифоя расонида меистад. аз он замон дар ин гӯшаи кӯҳсор бо тимсоли он зебонигор ишқ мебозам ва худро ба ҳамин сабаб тасаллӣ мебахшам. чун даст намедиҳад висолаш, дасти ману домани хаёлаш. эй дарвешон, вақте ки ман васфи ҳусну ҷамол ва хулқу камоли он офтоби ҷоҳу ҷалолро шунидам, якбора фирефта ва парешон гардидам. аз ҷо хеста дасти он марди аҳли дардро бусидам ва гуфтам, эй хоҷа, роҳи ошноӣ, ҳиммат ва меҳрубонӣ дареғ надор.
ки дилу динам аз даст рафтааст. ҳуҷум овард бар дил бори ишқи бемуҳобоӣ, ба ҷӯш овард мағзу тоқатамро шӯру расвоӣ. Он мард аз изтироби ман мутаҳҳир ва мутаассир гардид ва гуфт: ишқ ҳақиқист, маҷозӣ магир, ин думи шерест, ба бозӣ магир. гуфтам: эй мард, муҳаббат гувоҳ аст, ки сар дар ин роҳ дареғ нахоҳам дошт, то ком нагирам, ором нагирам, ё тан расид ба ҷонам, ё ҷон зи тан барояд.